модарҷонам ба ман мегӯяд ки ҳангоми дидани хола ва амак дар кӯча ва ё омадан ба кӯдакистон ё ин ки ба беморхона ассалом гуфтан лозим. ба ман ҳам дарҳол ассалом мегӯянд ва маро барои чунон боадаб духтар буданам таъриф мекунанд. Оҳ оҳ, ҳа, дуруст, ман ҳамин хелам. ман медонам ки номи ман Насиба аст. ман 3.5 сола ва ман ба кӯдакистони Бойчечак меравам. дар кӯдакистон мо рангҳоро меомӯзем, ҳисоб мекунем ва одатан бозӣ мекунем. ба ман бо духтарон ва писарон бозӣ кардан хеле писанд аст. холаи назирам мегӯяд ки бозичаҳо чӯбин ва пластмассин мешаванд. ба ман бозичаҳои чӯбин маъқул аст. ман медонам ки рӯзона вақте ки офтоб баромадааст, ман дар кӯдакистон мебошам. аз он ҷо бегоҳи рӯзӣ маро албатта модарам ва ё падарам ба хона мебаранд. шабона ҳангоме ки мо мехобем, дар осмон моҳтоб пайдо мешавад. падарам пеш аз хоб рафтан ба мо афсонаҳо мехонад ва модарам барои ба роҳат хоб рафтан аз пешониамон мебӯсад. акнун ба роҳат хобравам мешавад. ба ҳамаи мо истироҳат зарур аст, барои он ки пагоҳ бисёр чизҳоро омӯхтан